استحصالات قندیل پروداکشن. Yo, BXMC История як бародармон бахшида мешава ба арусаш Фотима. Оҳанги дили зор 25 2018. Баъди омадани хостгор аллакай ту розӣ Фотима болои дила бо тамондиву рафтӣ. Ту фикр накардӣ рӯзои гузаштара қасама шикастиву рафтӣ. Ай барима шабуда таи хона интизором Фотима. Ту бо ёрӣ нав мегардӣ месӯзад вуҷуди ман. Ту мада дил надодӣ бугӯ да дили ту кияй ҳамсарат фарзандорай ишқ айби кияй рӯи мазори ма бирез аёви никоҳут буро як левада дода будум барои туи ҳамсари навут овардай гули мутама ма барои ту сохтум ай кафан фатай туйта ай сабзай болои гурум соз канан тоҷи аруси рӯзи туи даст армони ҳамсарта дар оғӯш кунӣ. Оҳанги дили зори ман ба кайҳо мерасад Фотима ишқи ту ба поён мерасад. рӯзе назар кунӣ ту ба кулбаи вайронам афсӯс наёбӣ ву маро ву чашми гирёмам. Агар ки як лаҳза дардума мекарди ҳис Фотима ту ай бари ман ҷудо намашидӣ ҳаргиз. сурати ту ҳозир хотира пеши чашми манда худо шоҳид интизорум ҳама вақтра бо як овоз дар гӯши ман садои ту. Фотима ту ки ҷо ай ма ба ҷои ту нахостан мо якдигара гирем дар оғӯш ҳозир ту дар оғӯши умара кардӣ фаромӯш. се соли интизорӣ фақат ваъдаи холӣ як борам намепурсӣ ҳозир ту дар чӣ ҳаволӣ. агар донистан хоҳӣ ту аҳволи мара будом барои ту месӯзум то охири умра то охиро нафас дар дили ма ту ҷоӣ баъди рафтани ту бари ма ба ту холӣ. Оҳанги дили зори ман ба кайҳо мерасад Фотима ишқи ту ба поён мерасад. рӯзе назар кунӣ ту ба кулбаи вайронам афсӯс наёбӣ ву маро ву чашми гирёмам. оҳанги дили зори ман ба кайҳо мерасад Фотима ишқи ту ба поён мерасад. рӯзе назар кунӣ ту ба кулбаи вайронам афсӯс наё